тазоҳуроти мардумӣ дар назди ҳукумати Кӯлоб. баррасии масоили марз миёни Тоҷикистону Ӯзбекистон дар Душанбе. акнун тақсими барқро дар Тоҷикистон хориҷиҳо идора мекунанд. зиёда аз 100 нафар сокини Кӯлоб рӯзи 30 январ назди бинои ҳукумати шаҳр ҷамъ омада талаб карданд, ки таҳқиқи марги Абдуқаҳҳор Розиқов одилона сурат гирад. Абдуқаҳҳор Розиқов шаби 2 ба 3 январ ҳини боздошташ дар натиҷаи латукӯб ва шиканҷаи 3 маъмури милиса дар шароити мармӯз ҷон бохт. мақомот баъди таҷаммӯи садҳо нафар дар назди бинои сардхона ин милисаро боздошт карда буданд, аммо танҳо нисбати 1 нафар парванда кушоданд. 2 шиканҷагари дигар айни ҳол дар озодӣ аст. имрӯз эътирозгарон талаб карданд, ки 2 милисаи дигаре, ки дар марги Абдуқаҳҳор Розиқов гумонзад буданд, боздошт шаванд. эътирозгарон гуфтанд, 1 нафар имкон надошт, ки Абдуқаҳҳорро бикушад, аз рӯи қонун тафтиш шавад. бахтиёр Назарзода, раиси шаҳри Кӯлоб гуфтааст, тафтишот аст ва ҷавоби ташхис ҳанӯз наомадааст. ба радиои Озодӣ яке аз наздикони Абдуқаҳҳор Розиқов гуфтааст, ки кормандони мақомоти қудратии Кӯлоб иҷозат надоданд, ки аз рафти тазоҳурот аксу навор бардошта шавад. онҳо гуфтанд, ки ҳар чизе хоҳед ба мо гӯед, худамон ҳал мекунем. дар интернет паҳн мекунед, ҳеҷ чиз ҳал намешавад. таъкид карданд, ки дигар одами бисёр ҷамъ нашавед ва ҳар вақте омадед 2-3 нафар оед. гуфтанист, кушта шудани боздоштшудагон дар дасти милиса дар Тоҷикистон таҷрибаи нав нест. дар чанд соли охир даҳҳо нафар пас аз боздошт то ба мурофиаи судӣ нарасида, нисбаташон ҳукми қатл пеш аз эълони ҷазо амалӣ шудааст. дар пойтахти Тоҷикистон вохӯрии гурӯҳҳои корӣ ҳайатҳои ҳукуматии Тоҷикистон ва Ӯзбекистон дар масъалаи марзӣ баргузор гардид. дар ин бора вазорати корҳои хориҷии Тоҷикистон хабар дод. ба иттилои манбаъ, зимни вохӯрӣ масъалаҳои гузариши хати лоиҳавии демаркатсионии сарҳади давлатии Тоҷикистон ва Ӯзбекистон, инчунин раванди технологии омода намудани харитаҳои демаркатсионӣ муҳокима шудааст. дар хабар гуфта шудааст, ки аз натиҷаи вохӯрӣ протоколи дахлдор ба имзо расид ва вохӯрии навбатии гурӯҳҳои корӣ дар Ӯзбекистон баргузор мешавад. қаблан Ориф Хоҷазода, раиси Кумитаи давлатии идораи замини Тоҷикистон гуфта буд, ки аз 1326 километр марз бо Ӯзбекистон аллакай 1319 километраш пурра муайян шудааст. ба гуфтаи вай, хати марзӣ, ки номуайян боқӣ мондааст, асосан дар қисматҳоест, ки Тоҷикистону Ӯзбекистон ва Қирғизистонро бо ҳам мепайвандад. ҳукумати Тоҷикистон қарор кардааст, ки мудирияти шабакаи тақсимоти барқи ҷумҳуриро ба дасти хориҷиҳо диҳад. дар ин бора вазири энергетика ва захираҳои оби Тоҷикистон Далер ҷумъа зимни нишасти матбуотӣ баён дошт. ӯ тавзеҳ дод, ки ин кор дар доираи ислоҳоти низоми энергетикии кишвар анҷом шудааст, ки тибқи он барқи тоҷик ба 3 қисм истеҳсолу интиқолу тақсимот ҷудо гардид. ба гуфти вазир, дар 5 соли оянда идораи бахши тақсимоти барқ ба 2 ширкати хориҷӣ вогузор шудааст. аз гуфтаи Далер ҷумъа бармеояд, ки дар бахши тақсимот талафот нисбатан зиёд мебошад ва ҳукумати Тоҷикистон аз уҳдаи мудирияти дурусти тақсими барқ набаромадааст ва бинобар ин бо ҳадафи роҳандозии мудирияти дуруст дар соҳа ва кам кардани талафот, мудирияти тақсими барқ дар Тоҷикистон ба уҳдаи 2 ширкати хориҷӣ дода шудааст. инчунин пеши мудирони ширкатҳои хориҷии шабакаҳои тақсимоти барқи Тоҷикистон вазифа гузошта шудааст, ки васл намудани ҳисобкунакҳои муосирро тезонанду низоми ягонаи билингӣ дар тамоми ҷумҳурӣ роҳандозӣ гардад. вазир ҷой доштани фасоду омили инсониро иқрор карда илова намуд, ки аз роҳбарияти ҷадиди бахш коҳиши назарраси ин омилҳо ва аз байн бурдани онҳоро интизоранд. маврид ба зикр аст, ки соли 2022 истеҳсоли нерӯи барқ дар Тоҷикистон наздики 21,5 миллиард киловатт-соатро ташкил додааст, ки ин баландтарин нишондиҳанда дар кишвар маҳсуб меёбад. аммо бо вуҷуди рекорд задани истеҳсоли барқ, маҳдудияти интиқоли барқ ҳамоно мардум дар як шабонарӯз ҳамагӣ 5 ё 6 соат барқ доранду халос.